намояндагони 70 кишвари дунёро ба ҳам биёрад ва ҷилои варзишгарони тоҷик ҳам дар ин мусобиқот қобили зикри алоҳида аст. паҳлавонони номдори тоҷик тавонистанд ки дар ин мусобиқот аз худ маҳорати баланд нишон дода аксари мақомҳои ифтихориро соҳиб бишаванд. пас аз ғалабаи ҳар як варзишгари тоҷик ин толори бошукӯҳ ба по мехест ва воқеан мухлисони тоҷик ҳам тавонистанд фазои куштингириро боз ҳам зеботару рангинтар намоянд. дар пойтахти кишвари азизамон Тоҷикистон дар маросими ифтитоҳи дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, роҳбарияти Кумитаи миллии олимпии кишвар, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, намояндагони созмонҳои хориҷӣ ва дигар меҳмонони фахрӣ иштирок намуданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суханронӣ иброз доштанд ки иштироки шумораи зиёди варзишгарони кишварҳои хориҷ аз эътирофи байналмилалӣ пайдо кардани гӯштингирӣ ва тавсеа ёфтани ҷуғрофияи он шаҳодат медиҳад. имсол теъдоди кишварҳои иштирокчии чемпионат ба зиёда аз 70 расида, таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин навъи варзиши миллӣ беш аз пеш меафзояд. аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мактабҳои варзишии ҷумҳурӣ 25 татами ва беш аз 3000 яктакҳои гӯштингирӣ тақдим карда шуданд. баъдан дар идомаи чорабинӣ парчамҳои кишварҳои иштирокчӣ бо тантана ба майдон ворид карда шуданд. ҳамзамон барномаи рангини фарҳангию фароғатӣ ки таҷассумгари фарҳанги бою ғанӣ расму оин ва ҳунарҳои миллии тоҷикон буд пешкаши ҳозирин гардонида шуд. سری پهلوانی که گوشتین بود. дар рӯзи аввали мусобиқа варзишгарон дар 4 вазн ҳунарнамоӣ карданд. дар вазнҳои то 65, 71 ва 78 килограмм миёни мардон ва 57 килограмм байни бонувон. дар рақобати ниҳоӣ вазни то 65 килограмм паҳлавони ҷавони тоҷик Муҳаммад Салимов бо намояндаи Федератсияи Русия Султан Плиев қувваозмоӣ кард. дар ин нерӯсанҷии сахту сангин Муҳаммад Салимов бо имтиёзи бадан бар ҳарифаш пирӯз шуда унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овард. Султан Плиев соҳиби нишони нуқра, Ёсин Бобокалонов аз Тоҷикистон ва Марам Неъматуллоев аз Қазоқистон соҳиби нишонҳои биринҷӣ шуданд. медалҳоро ба ғолибону ҷоизадорон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров тақдим намуданд. дар баробари медалҳо ғолибону ҷоизадорон бо мукофот пулӣ қадрдонӣ гардиданд. барандагони нишонҳои биринҷӣ $5000, соҳиби нишони нуқра $10000 ва қаҳрамони мусобиқа $20000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дарёфт карданд. ба ифтихори пирӯзии Муҳаммад Салимов парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парафшон гардида суруди миллӣ садо дод. дар вазни 71 килограмм финали тоҷикӣ баргузор шуд. ду гӯштингири соҳибноми тоҷик Умар Шеров ва Абдуллои Ориф ба майдони рақобат баромаданд. нерӯсанҷии онҳо ба яке аз вохӯриҳои ҷолибу диданӣ табдил ёфт, зеро ҳар ду паҳлавон аз ҳунару маҳорати якдигар огоҳ буданд. варзишгарон баробар ҳунарнамоӣ карданд, аммо пас аз он ки Умар Шеров танбеҳ гирифт, Абдуллои Ориф мақоми аввалро соҳиб шуд. Муҳаммад Исо Раҷабов аз Тоҷикистон ва Суҳроб Рахшон аз Эрон соҳиби ҷойҳои сеюм гардиданд. و در وزن 71 کیلوگرم عنوان قهرمانی را برد. خب اکنون فرصت عکس برداری با غالبان با نفران. дар рақобати ниҳоии вазни 78 кило Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, яке аз чеҳраҳои муваффақи гӯштини кишвар, бо ҳамтои хеш Қоим Шукронов, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ дошт, рақобат намуд. Қоим Шукронов рақобатро бисёр хуб оғоз кард. ӯ дар сонияҳои аввал пас аз ҳамлаи бобарор соҳиби имтиёзи бадан шуд. дере нагузашта Наҷмиддинов низ дар як кӯшиши бобарор соҳиби имтиёзи бадан гардид. 1 дақиқа монда то анҷоми сабқат Муҳаммад Шариф 2 имтиёзи паҳлӯ ба даст
оварда дар натиҷа дастболо шуд. Медалҳои биринҷи ин вазнро Данил Зоубко аз Фаронса ва Забиулло Эҳсонӣ аз Афғонистон молихеш карданд. دوستان ارجمند یادآور می‌شویم که تا این دم من سوربان میسایف و جمع همکاران فارغ بولی چند ثانیه дар вазни 57 килограмм миёни бонувон Юлия Казарина аз Федератсияи Русия барандаи медали тилло шуд. Мақоми дуюмро намояндаи Олмон соҳибӣ кард. Ҳилола Ортиқбоева аз Узбекистон ва Хуаню аз Чин нишонҳои биринҷиро ба гардан овехтанд. دویمро گرفت درجا مقامی که در وزن تا 57 کیلوگرم نفران موفق از کشور تایپی дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бонувон дар вазнҳои 70 ва ҷамъи 78 килограмм бо ҳам нерозмӯӣ карданд. духтарони тоҷик дар ин вазнҳо натавонистанд аз худ маҳорати баланд нишон бидиҳанд. дар вазни 70 килограмм мақоми аввалро Камила Бодурова аз ҳайати дастаи Русия соҳиб гардид. Камила дар финал Юлия Хребанешко аз Украинаро дучори бохт намуд. мақомҳои сеюмро дар вазни 70 килограмм Ҳавкес Рачаэл аз Британияи Кабир ва Ҷия Дандан аз Чин соҳиб шуданд. خوب است گشته و برگشته بعدم باران می شود سپاس و تشکر. اکنون дар вазни ҷамъи 78 килограмм бошад мақоми аввалро варзишгари кореягӣ Парк Чонгванг соҳиб шуд. Чонгванг дар финал аз Еленора Гети қавитар баромад. Сабина Кадзюрова аз Туркманистон ва Ҳу Ҷин Вен аз Ҷумҳурии Мардуми Чин соҳиби медалҳои биринҷӣ шуданд. дар рақобатҳо миёни мардон паҳлавонони тоҷик тавонистанд ки натиҷаи беҳтаринро нишон бидиҳанд. дар вазни 86 килограмм варзишгари шинохта Ҳақназар Назаров дар роҳ то финал ҳарифони сарсахташро дучори бохт карда дар рақобати ниҳоӣ бо паҳлавони рус Аҳмад Аҳмадов даст ба гиребон шуд ва бо нишон додани ҳунару маҳорати олӣ ҳарифашро дучори бохт карда сазовори мақоми аввал ва унвони қаҳрамони ҷаҳон гардид. در وزن 86 کیلوگرم باری دیگر نظرов معرفی می‌گردد. And first place Haqnazar Nazarov, Tajikistan. дар вазни 95 килограмм ҳам варзишгари шинохта ва 3 карат қаҳрамони Осиё оид ба ҷудо Комроншоҳ Устопириён сазовори зинаи аввал гардид. Комроншоҳ дар финал бо Ҳусейн Холмурзоеви рус сабқат кард ва дар натиҷа дастболо гардида зинаи ифтихории якумро молихеш сохт. варзишгари дигари тоҷик Акмал Муродов бошад дар ин вазн мақоми сеюмро касб кард. Ҷонибек Қазоқов медали биринҷии дуюмро ба гардан овехт. Комроншоҳ Устопириён унвони чемпиониро ба даст овард дар гӯштингирӣ. дар вазни вазнин ҷамъи 95 килограмм бошад намояндаи Узбекистон Шоҳрӯххон Бахтиёров пирӯз гардид. дар финал Шоҳрӯххон Бахтиёров варзишгари тоҷик Шарифҷон Назриевро дучори бохт кард.
варзишгари номдори тоҷик Шакармамад Мирмамадов бошад. Дар рақобати даври ниманиҳоӣ аз Шарифҷон Назриев дучори буғ гардида мақоми сеюмро ба даст овард. Ёдовар мешавем, ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ 12 нафар ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ ва мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон иштирок карданд, ки ин сатҳи рақобатпазирии мусобиқаро боз ҳам баланд бардошт. тибқи натиҷаи умумии мунтахаби Тоҷикистон дар ҷадвали умумии медалҳо зинаи аввалро касб кард. Мунтахаби Тоҷикистон дар умум 12 медал, 5 тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷӣ ба даст овард.